ака аблав омад ҳозир рустами кала хабидан мебаранаш. ами кала гуфтам аҷод наҷам ҳайвон. мон акаи муҳаммад бирад 2 сола хизмат кунад ба ҳаёта мефаҳмам ҷо. бихезин рафтем ҳайвонози ахир хидмона меқапанд. тез кунем бидавем. ақиб гардем ба дари ақиб мерем. бидав и кала ҳаётиш сӯхта ки бидавем. тез кунем бо хидмона нақапанд. ҷангалистон ку ақиб аминичка нестай. ҳай ки тезе бача ҳай ки ҳатёт кунен ҳайвонам хеле мегирам мебаратон. ҳай ки тез